ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштаҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар ватсапи экранбуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона қабул кардем, аз куҷо қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, территорияи Кӯлоб, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Фарход, территорияи Сарбанд, яъне ки шаҳри Бухтар, Сарбанд дӯстони азиз, ва территорияи Турксузода, яъне ки Регарда, тарафҳои Ёвон ҳам ҳастанд ва сехонага аз территорияи шаҳри Бухтар, аз территорияи Душанбе духонага дутага ҳастанд, вариантҳои хуб, ва аз Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ки вариантҳои бениҳоят хуб. нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомон то нархҳои болора ҳастанд. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 107 сомону 50 дирҳам. кадоме ки мисол хона, замин дорад, квартира ки мошин барои реклама кардан, ин ватсап рӯй кунем, мо реклама мекунем. кадоме хона харар аст, дар комментар нависем, мо пешкашон мекунем. Мегзарем ба навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания якай Нозима, ки грузоперевозка якай Нозима, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бухтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдураҳмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бор дорад, рафта худашон мегиранд, дӯстони азиз, ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд, ҳар сешта ватсап доранд, да рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компания боварӣ, компания грузоперевозка якай Нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем марама дар мақсад ки айноми канали мо салом расонед, дар рақамошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, хонаи дошӯнам қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, пеши фабрика. 4 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 5 хона кардагӣ ҳастанд, ки калидор, ошхона, баня, кухни, термис, гирди хона, пол, ниҳод маҳкам, ремонтҳои замонави рӯи ҳавлӣ брӯчатка чиндагӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. инам хеле ремонт, инам хеле сайзистони, инам хеле проект, дастроshона фурӯшӣ. нархи хонаро мегӯяд 800,000 сомон мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем, ва мақсад ки одамое ки мехаранд омода бидан аз пеш маҳқул шуд арзон мекунем. тоқа суми холияем, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, дар пеши фабрика. нархи хона ҳамагӣ 800,000 сомон аст, боз мегӯяд муомилаи хуб дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу зиёдӣ, дар рақамҳои поёмда аст мегафон ва рақамҳои ватсапшон занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ доред, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания хона ки дар фурӯш буда дар реклама кардан, марҳамат дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунем, реклама мекунем. кадоме ки дар навори хонаи маҳқулӣ ки наёфта бошад, дар комментар нависед ки аз куҷо лозим аст, мо дар видеои оянда гуфтагиша ҷудо карда пешкашон мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳрора, яъне ки автобусда. дӯстони азиз, ба Душанбе мегӯяд хела наздик ҳастанд. аз Душанбе мегӯяд то ҳамдора ҳамагӣ 9 километрае. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 5 хона пардагӣ ҳастанд, ки инам хеле хонаҳо дурӯшон, инам хеле сайзистония. камтар дига бо мақсад ки корубораш мондагӣ аст, дига ҳамаш кардагӣ ҳастанд. 5 дар хона ҳастанд ва 6 сотиқи замин, дӯстони азиз. хоб мақсад ки 3 хонаш мегӯяд ремонтҳои замонави кардагӣ аст, дӯстони азиз, утеплит кардагӣ ҳастанд, овсед мегӯяд ҳастанд, забор маҳкам кардагӣ ди хона. ҳай хона мегӯяд мақсад ки расход кардагӣ. дастроshона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 285,000 сомонӣ. инам хеле дурӯшт, дӯстони азиз, утеплит кардагӣ ҳастанд, нимқа ремонт обшид. ҳай бо камтар мекунем, нархаш 285 та 1 сом мегӯяд муомила мешавад. ина рақамошон аст, дӯстони, ва дар рақамошам ватсапам доранд. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, шумо занг занед. бозам мегӯям ки одамое ки мисол ягон чизи фурӯшидоранд барои реклама кардан, дар рақамҳои ватсап рӯй кунанд. одамое ки дар навор агар наёфтед хонаи маҳқулӣ, дар комментария мо нависед аз куҷо дар кор ҳастед, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсу Зодаянеки Регарда дар ҷамоати Навобод деҳаи Истиқлол се гуфтагӣ аст соҳиб шуд. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки се хона кардагӣ аст ки бо ремонтҳои замонавӣ, бо об, свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дарахтои мевадиҳанда гидаш маҳкам. Бозам мегӯям дӯстони азиз, яъне ки шаҳри Турсудзода Регар, ҷамоати Навобод, деҳаи Истиқлол седа. Хона мегӯяд дастарошона фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хубам мешавад. муомилаш мегӯяд айназди хонабин меақсад ки бин мақутон шуд арзон мекунем. Ин рақамошон аст, рақамҳои 0303 ахираш дастиш. Ягон савол, ягон маълумоту иллагӣ бошад, дар ин рақамҳо занг занед. Дӯстони азиз, маълумотҳои бисёр соҳибшон гуфтагӣ нест. Рафта аз пеш хонара бидед, мақсад ки хатишон савдо кунед. Вариантҳои алишӣ надорад, то қад суми холӣ. Марҳамат, тамос гиред. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Дашти Бед. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки се хона кардагӣ аст ки бо ремонтҳои замонавӣ. ина дӯстони азиз хона ва мақсад ки хати роҳи хонара нишон додагӣ, роҳи мошингарча, хобинен, обсвет ва ремонтош беҳтарин. ради интерес мегӯяд занг назанед. нархи хона 210 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Дашти Бед, ҷамоати Кабрабушин аст, гам хел нависасоичом, обшун деҳаи Дашти Беда. хоб то қад суми холият дӯстони азиз, ина рақамҳои соҳибшон аст, ахираш 16. кадом ки аз шаҳри Ваҳдат дар кор бошад, хона ина марҳамат занг занед, маълумот чагиред. хона аз берун мақсад ки камтар ранг бош мондаги аст, айдорнуш ремонт кардаги аст. ай гирд ва наша десен чӣ хела дӯстони азиз, мақсад ай тарафаш ай пушуш тепай, ай зипараш, мақсад ки хонаҳо обшим хонаш полни хеле гӯё маҳками 100% нест. камтар бо расход мекунад. нархаш арзанда дӯстони азиз, дар рақамошон аст. марҳамат занг занед, маълумоти пурраша бо худтон гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, бо нархи арзон сирочина, қарор дорад дар ноҳияи Сарбанд ки шаҳраки Левакан, ҳозира мақсад ки номи пешинаш ноҳияи Сарбанд, шаҳри бухтара Сарбанд аст дӯстони азиз. деҳаи Театош. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки се хона кардагӣ аст ки хонаҳои барак. се дар хона 6 сотиқ замин гирд ва нашда одамо зиндагӣ доранд. хонаҳои барак. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 100 000 сомон. хоб кадоме ки дар кор аст, аз тарафҳои Сарбанд, деҳаи Театош, ина рақамошон аст, мегафон занг занед, маълумоти пурраша гиред. рости гап дурнош ремонт надорад, намедонам, фақат хонаҳои барак кардагӣ аст. кадоме ки дар кор бошад, ина марҳамат занг занед, маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, тарафи 9 километр, канечкаи маршрути 15. духонага квартира дӯстони азиз ки дар якум ошона қарор дорад, доми 5 ошона аст, 41 квадрати метр. духонага дар якум ошона, доми 5 ошона аст, 41 квадрати метр. бо об, свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, террис ва документош мегӯяд қоидавӣ, техпас дорад дӯстони азиз, об, свет мегӯяд доимия ва оби мақсад ки бо чамдар обуш мегӯяд саҳару бегаҳ мешавад, мегӯяд дӯстони обаш саҳару бегаҳ мегӯяд 2 соатӣ. ва бочкаи об мегӯяд дорад барои захира, мақсад ки дар оҷо айметавонӣ ки оҷо набудамад об даст истифода барем. хона хайр ремонт дӯстони азиз аст, барои зиндагӣ мешавад. нархи квартира 350 000 сомон аст, боз мегӯяд муомилаи хуб дорад. хоб оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ бошад барои фаҳмидан, ҳатто ин рақамҳои мегафони соҳибшунаи 36 ахираш занг занед, маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар 1 майда. мехел соҳибшони нависанда ҷамоати деҳаи 1 май. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки хонаҳои нав нест дӯстони азиз, хонаҳои советския, ошхона, баня, мақсад ки ин хел оғилхона дорад. инаша мақсад ки нопурра дар трезаош, хонаош хай советския, барои зиндагӣ мешавад времена. дӯстони азиз, дастарошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ. камтар мегӯяд ранг бор мекунӣ, медори зиндагӣ мекунӣ, хонаҳои советския шудаи суд аст, яъне ки ки намедори советски метавад, бо худтон аз пеш бинед. хоб нархи хона 140 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад ноҳияи Фархор 1 майда. ин аст рақамҳои дастишон, рақамҳои мегафон, ахираш 39. ягон савол бошад, ягон маълумоту иловагӣ, шумо занг занед. шахсоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен, замин, квартира, мошин, ягон техникаи компания, дар рақамҳои болобуда роя кунед, мо реклама мекунем.
лайк казане навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар мақсад ки Терешкова пеши мақсад ки бузургча Истиқлолда назди мактаби Терешкова. дӯстон азиз духонага квартира ҳастае ки дар чорум мушоина қарор дорад 42 квадрати метре. خب ремонтош мегӯяд замонавӣ дӯстони азиз бо обсвет таъмин астае, тёпли пол мегӯяд дорад назди мактаби Терешкова лабиро дӯстони азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ обсвет мақсад термис ҳамаш муҳайё дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомоне ки боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин квартира 280 бо муомила дорад. шахсоне ки бо ягон маълумоту иловагӣ мехоҳанд мақсад маълумотҳои аниқтар ва пурратар ин рақамҳои соҳибшуд ахираш 34 занг зани маълумоти пурраша худатон гиред. одамое ки дар ҳамин навор тамошо мекунед навор агар наёфтед хонаи маъқули квартира дар комментария монависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона чӣ хел замин квартира дар курасае мо дар видео оянда пешкашро мекунем. шумо я лайка дареғ надоред занед ва навори моро дар актиқро мақсад роӣ кунед ва навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба нуҳум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар жилпром гуфтага ҳастае. хоб жилпром дар маҳаллаи бисолагӣ дӯстони азиз қарор дорад 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментҳои хона рехтагӣ ҳастад. дӯстони азиз об ба наздикӣ мегӯяд мешавад об ба назди овардистиам хоб мақсад ки битонои 9 ба 7 чанқа обшим рехтагӣ ҳастае гирдванашда одамо зиндагӣ доранд. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 53200 сомон ҳамин нархша монда соҳибшон обшим 53000 сомон. ин ҳамин рақамҳои соҳибшон ҳастанд катоне ки дар астаи ҳавлии фурӯшӣ бо фундаментош дар шаҳри Кӯлоб жилпром бисолагӣ барома занг зани маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Ситораи Сурхане ки чорум совхозда. ноҳияи Ёвон ҷамоати Ситораи Сурх чорум совхоз 10 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастад ки бо ремонтҳои замонавӣ 10 сотиқ замин 5 дар хона бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухня дорад гирди хона маҳкам мақсад ки битон кардагӣ аст рӯи ҳавлӣ ховат чойлаби ангур дарахтҳои мевадиҳанда ҳамаш муҳайё. хоб дӯстони азиз мақсад ки баня кухняш мегӯяд аделааса алохона мегӯяд дорад. хоб хайнам хали мақсад нархи наво инам хали хона нархи хона 350000 сомон гуфтеса нархи хонара боз мегӯяд муомила мекунем. Ситораи Сурх яъне ки ҷамоати Ситораи Сурх ноҳияи Ёвон совхози 4 бо диққат бошед то қас суми холия мегӯяд алиш намешавад. одамое ки ба телефон на мақсад савол метем аз ҳама хуб бош мегӯяд омада хонара аз пеш бинед. хона мақсад ки ҷои беҳтарин ҳамаи шароитош муҳайё ҳастае. ина рақамҳои истиселшон ҳастанд шахсоне ки мехаред маҳрамат занг занед. дӯстони азиз бозам мегӯем одамое ки дар ҳамин навори мо наёфтед хонаи маҳқулӣ дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор аст. агар ки мо ёфтем ҳамин гуфтагӯи шуморо мақсад ки пешкаш мекунем. шумо я лайка занед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон срочное қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонтепа дар пушти бозори Нихида. сехонага квартирае дӯстони азиз ки дар сеюм мушоина қарор дорад 55 квадрати метре. ремонтҳои беҳтарӣ кардагӣ аст баъд ремонт мегӯяд ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. пушти бозори Нихӣ садик ҳастае пешашда дута мактаб аст дӯстони азиз мақсад ки бозори фаровонам тақрибан 1 километр мақсад вокзал ҳоҷишарифам дур нестае. ремонт нав кардагӣ баъд ремонт мегӯяд ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестае. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 429000 сомон ки боз мегӯяд муомилаи хуб дорад дар сеюм мошина сехонага 55 квадрат. хоб 429000 сомон аст муомилаи хуб дорад. ина рақамҳои соҳибшон тисел аст шахсоне ки аз шаҳри Бухтар мехоҳанд истихонага ина марамат занг занед. ягон реклама боша ягон хона дар WhatsApp рӯи ки реклама мекунем дӯстони азиз кадоме ки мишон хонахар аст нависад пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видео